ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра зидди топови ҷангуари вазни худ Магомед Анкалаев худашро санҷидан мехоҳад. ма худро зидди Магомед Анкалаев санҷидан мехостум. бисёри одамон оиди ин муҳориба гап мезананд. онҳо мегӯянд ки Магомед маро зуд ва ба осонӣ бо тариқи сабмишн шикаст медиҳад. аммо ма даҳони ин гуна одамҳоро маҳкам кардан мехоҳам ва нишон додан мехоҳам ки ман низ дар замин баъзе корҳоро карда метавонам. ин муҳорибаи осон нахоҳад шуд, лекин муҳорибаи шавқовар мешавад, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки Алекс Перейраро аллакай шаби 3 июн муҳориба зидди Иржи Прохаска интизор аст ва ин муҳориба реванши онҳо мешавад ки дар турнири UFC 303 мегузарад. ба фикри шумо дӯстон, Иржи камарбанди худро баргардонида метавонад ё ин ки Перейра боз ӯро манъ мекунад? сардори UFC Дана Уайт оиди бозгашти Хабиб Нурмагомедов фикрҳои худро баён кард. ба ман бовар кунед, ман ба ӯ пули калон пешниҳод кардам. Хабиб пули хеле зиёд дорад ва ҳамаи онҳоро сарф карда наметавонад. барои ҳамин ба ӯ дигар ҷангидан дар кор нест. ман фикр мекунам ки баъди марги падараш шавқи ӯ аз муҳорибаҳо нест шуд. ҳозира корҳои рухдодаро ба назар гирем агар, пас ман фикр мекунам ки Хабиб дар ҳақиқат барои Ислам Махачев шод аст ва пурра қаноатманд аст аз оне ки чӣ гуна нақшаи падараш амалӣ гашта истодааст. падари ӯ доимо орзу мекард ки баъди чемпионии Хабиб Ислам чемпион мешавад ва ҳозир ҳамаи кор чӣ гунае ки ӯ мехост ҳамон гуна рафта истодааст. аз ҳамин сабаб ҳозир Хабиб аз зиндагии худ ва аз корҳои рухдода пурра қаноатманд аст, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Хабиб Нурмагомедов рекорди 29-0 карьераи худро ба анҷом расонд. Нурмагомедов дар UFC 13 муҳориба гузаронида чемпиони UFC шуда буд ва тавонист ки камарбанди худро 3 маротиба ҳимоя кунад ва ӯ ҳамчун ҷангуари бебохт, ҳамчун чемпиони бебохти вазни сабук карьераи худро ба анҷом расонид. дӯстон, шаби гузашта натиҷаи баҳогузории доварон дар муҳорибаи Мухаммад Наимов ва Филипе Лима пайдо шуд ва ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. чӣ гуна ки мебинед якум довари якум раундро 10-9 ба фоидаи Муҳаммад ҳисоб кардааст. дуюм раундро низ 10-9 ба фоидаи Муҳаммад ҳисоб кардааст ва ҳамин гуна якум довар 2 раундро бо ҳисоби 20-18 ба фоидаи Муҳаммад Наимов ҳисоб кардааст. дуюм довар бошад якум раундро 9-10 ба фоидаи Лима ҳисоб кардааст. дуюм раундро бошад 10-9 ба фоидаи Муҳаммад. ҳамин гуна дуюм довар 2 раундро 19-19 ничия ҳисоб кардааст. сеюм довар бошад якум раундро 9-10 ва дуюм раундро 9-10 ба фоидаи Лима ҳисоб кардааст ва ин довар 2 раундро 18-20 ба фоидаи Лима ҳисоб кардааст. ва дӯстон, аз рӯи ин баҳои доварон то оғози сеюм раунд муҳориба баробар буд. як довар 2 раундро ба Муҳаммад, як довари дигар бошад 2 раундро ба Филипе додааст. ана сеюм довар бошад ничия ҳисоб кардааст ва сеюм раунд дар ин муҳориба ғолибро аниқ мекард, лекин Филипе натиҷаи ин муҳорибаро то қарори доварон набурд ва Наимовро фавран шикаст дод. барои ҳамин дӯстон, агар Лима Муҳаммадро фавран шикаст намедод ҳам, чӣ гуна ки мебинем доваро ин муҳорибаро баробар ҳисоб карданд ва аз рӯи ҳисоби доварон ин муҳорибаи хеле наздик буд. дар натиҷа ки ғолиб мешуд номаълум буд. дӯстон, худи шумо то оғози сеюм раунд ин муҳорибаро чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ҳисоб карда будед ва оё шумо бо ин ҳисоби доварон розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.